ҳама хоки ватан савдои ин беорҳо гардид. ҳама миллат гурезони шумо нодорҳо гардид. шумо бенангҳо чархонидед бозори гарми хеш. ҳама вайронагӣ аз дасти ин хунхорҳо гардид. ҳамватанони азиз, пишти анҳаме кӯҳкатӣ аз Озарбойҷон газ овардагианд Гурҷистон. Ин кӯҳи каму балои кам чӣ қадар чандҳо километр. раҳмон физолӣ мегӯяд ки мо газ надорем, чикор кунем? Барқа исрофкорӣ накунем. Барқа ту мефурӯшӣ бо авлоди ҳаромзодаи гадозодаи нодидаи нохӯрдаат. мо ягон чиза исроф накардем. мардуми мазлуми тоҷик барқро надид, дар торикиҳо шта зиндагӣ дорад. боз пулашро ситонида мегирем. кай шумо сер мешавем? кай шумо ин миллатро озод мегузорем ки ин миллат як зиндагии ҳалол кунад? лаънати аллоҳ ба шумо ҳаромзодаҳои худкомаҳои хоин бод. Гурҷистон як давлате ки 3 миллион аҳолӣ дорад. тамоми мушкилии ҳамватаношонро ҳал мекунанд. ин бошад мегӯяд ха газ нест, чӣ кор мекунем? охи аз Ӯзбекистон бояд газа бурдан дар кор, мардумро таъмин кардан дар кор. ту аз дастат ҳичи наебиёд, биро даф шав. ба ҳамин хотир мардуми тоҷик ҳолатан ҳоли сагай. на зиндагии ҳалол дорем, на меҳру муҳаббат дорем. меҳру муҳаббаттона ин паданалат дуздид. фарзандотон дар бадару хокбасар мераванд, дар ҷанги Украина сагмур мешаванд. ҳамаш аз дастаи анҳамин лаънаткардаи аллоҳи эмомалӣ шайтон аст. ба ҳамин хотир бояд худатон каллаотонро кор фармоед. худатон бояд як одами дилсӯзро бояд интихоб кунедтон ин золима якбара кунем. баъд шумо зиндагиотон хуб мешавад. агар ҳамихе 50 соли дигар ба пеш гӯянд ку валлоҳи биллоҳи таллоҳи як қадам мо ба пеш намеравем. ба пеш эмомалӣ шайтон ва авлоди ҳаромзодааш аст. дигар ин миллат ҳамаш ба пӯшт задагӣ, ҳамаш сабр доранд ки аз осмон ягон малоика фуроду инҳоро озод кунад. муҳаммад тағоев танҳо ҳеҷ кор карда наметавонад, аз дасташ ҳичи намебиёяд. бояд ҳамаи шумо ранги муҳаммад тағоев бироед, аз ҳаққу ҳалолатон талаб кунед. ин золимои бояд мо якбара кунем. мо Тоҷикистонро аз таги дасти ин золимои палиди модарбахато раҳо кунем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.